Ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз ҷолибтарин бозиҳое ки бо иштироки дастаҳои Лигаи олии футболи кишвар дар мавсими 2022 сурат мегирад ва инам бошад бозии дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Равшани шаҳри Кӯлоб аст ки яке аз бозиҳои муҳимтарин ва марказитарин дар даври сеюм ба ҳисоб меравад. Ин ду даста мавсими навро на чандон хуб шурӯъ карданд, вале ба ҳар ҳол имрӯз имкон доранд то мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар намоянд ва бозии мазкур дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода баргузор мешавад ба ҳайси дастаи мизбон. Албатта футболбозони шаҳри Турсунзода ҳастанд ва меҳмонон аз шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. Хуб, ҳайати дастаи Регар Тадас барои мову шумо пешниҳод мешавад ва ба фарқ аз бозии гузашта инҷо тағйиротҳои зиёд ба назар мерасад. Сафармат Ғафоров дар хатти дарвоза рақами 16, футболбозони хатти дифоъ рақами 44 Сергей Прохоров, рақами 7 Эмомалӣ Аҳмадхон, рақами 9 Ҷаъфар Исмоилов, рақами 5 Шоҳрух Сангов, дар хатти ним муҳофиза Фирӯз Бобиев, рақами 10 рақами 19 Азизбек Ҳаитов, рақами 17 Алиҷони Айнӣ, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, капитани даста ва рақами 12 Муҳаммад Буризод, рақами 21 Диловаршоҳ Ғаниф дар хатти ҳамла ҳастанд. Ҳикмат Фузайлов сармураббии дастаи мазкур ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи Равшан бошад барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дар хатти дарвоза рақами 1 Рустам Ризоев, футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд, рақами 15 Офори Самуэл, рақами 70 Темфрак Платини, рақами 20 Бахтиёр Азимов, рақами 17 Коаси Инакент, рақами 4 Комрони Мирзохон, рақами 77 Расул Файзов, рақами 8 капитани даста Абдураҳмон Нозимов, рақами 11 Шодиҷон Муродов, рақами 9 Абдухалил Боронов ва рақами 10 Муҳсин Абдуғафоров. Сармураббӣ Боир Игамбердиев ба ҳисоб меравад. Гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Сайвали Турдиев ин бозиро қазоват мекунанд. Ӯ аз ноҳияи Вахш аст. Дар канорҳо ба ӯ Исмоил Нуралиев ва Фарҳод Куралов аз шаҳрҳои Норак ва Душанбе кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ Насим Ҳамидов аст. нозири доварон Рустам Абдуллоев аз Душанбе ва комиссари бозӣ Нуралӣ Хоркашев ҳамзамон аз шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад ва ҳамин лаҳзаҳо сармураббии дастаи Регар барои мо шумо нишон дода шуд Ҳикмат Фузайлов ва инак то оғози рақобат ҳам лаҳзаҳои башумор боқӣ мондааст. аз маркази майдон футболбозони дастаи меҳмон тӯбро ба бозӣ медаронанд ва ин аввалин расиши тӯб зуд ба зарба ҷониби дарвозаи Сафармат Ғафоров табдил ёфт. ногуфта намонад ки дар ҳайати дастаи Регар Тадас ба фарқ аз бозие ки ҳафтаи гузашта бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш доштанд, имрӯз се тағйирот дида мешавад. аз дақиқаи аввал дар хатти дарвоза Далер Азизов ба майдон набаромад ва Сафармат Ғафоров ба ҷои ӯ вориди майдон шуд. дар хатти ним муҳофиза ҳамчунин тағйиротҳо нест ва дар хатти дифоъ албатта як тағйиротро мебинем. ҳоло кӯшиши аввалини футболбозони Регар барои ба ҳамла гузаштан натиҷа надод. хуб, дар хатти дифоъ дар канор имрӯз Шоҳрух Сангов аз дақиқаи аввал ба майдон баромад ва ӯ ба ҷои Суҳроб Ҷалилов бозӣ мекунад ва дар хатти ҳамла бошад Муҳаммад Буризод дар баробари Диловаршоҳ Ғаниев қарор гирифт. имрӯз мо дар хатти ҳамла футболбози ҷавони тими Регар Фаридун Давлатовро намебинем ки дар бозиҳои гузашта доимо дар ҳайати асосӣ ба майдон баромада буд. яъне се тағйирот дар ҳайати Регар ба фарқ аз бозии гузашта ба назар мерасад. хуб, дар ҳайати дастаи Равшан ҳам айнан ҳамин гуна тағйиротҳо ҳастанд. яъне се тағйирот дида мешавад дар умум. дар хатти дифоъ Самуэл Офори ба ҷои Крис Эмануэл Какау ба майдон баромад ва ҳоло фурсат барои бозигарони Регар. Муҳаммад Буризод инҷо талош мекунад, вале маълум мешавад ки қоидаи бозӣ аз сӯи Диловаршоҳ Ғаниев вайрон шуд. хуб, дар баробари ӯ ҳамчунин Шодиҷон Муродов аз дақиқаи аввал ба майдон баромад. ӯ ба ҷои Амирҷони Фаррухзод бозӣ мекунад дар ҳайати аввалия ва футболбози дигар ки аз дақиқаи нахуст бозиро шурӯъ кард Муҳсин Абдуғафоров аст ки ӯ ба ҷои Бахтовари Хуршед ба майдон ворид карда шуд. тарҳи ҷойгишавии футболбозон дар ҳайати Регар 4-4-2 аст. дар ҳайати дастаи Равшан ҳам аз рӯи он пешниҳоде ки аз мураббиён дастрасӣ мо шуд, маълум мегардад ки 4-4-2 имрӯз интихоб шудааст ва боз дар рафти бозӣ хоҳем дид ки тарҳи ҷойгишавии футболбозон чӣ гуна хоҳад буд дар ҳайати ин ду даста. фишори футболбозони Равшан инҷо натиҷаи худро меорад ва тӯб дар ихтиёри футболбозони ин даста аст. ҳоло кӯшиши ба ҳамла гузаштан бозигарони Регар кӯшиш доранд ки ин ҳолатро бартараф кунанд, аммо барояшон ин кор
даст намедиҳад ва танҳо иштибоҳ ҳангоми қабули тӯб аз сӯи футболбози дастаи Равшан боис бар он шуд ки тӯб аз майдон берун шавад. خیلی خوب در مرکز میدان اینجا توپ در اختیار فوتبالبازی دسته رگر است. فیروز بوبیف حمله نوبتی هم دستهایش رو می‌خواست آغاز بخشد اما موفق نشد. در مرکز میدان توپ به اختیار فوتبالبازی روشن می‌گذارد. ایسال طویلی توپ با کنار چپ. فتولو توپ رو در این لحظه قبول می‌کند. پاسی او به مرکز. فیروز بوبیف دستی کناری راست حالا به هجوم می‌گذارند فوتبالبازان رگر. امکانیت بود اینجا دوره می‌بینیم شهروخ سنگوف با همراهی محمد بوریزاد بیشتر در تشکیل کردن حمله ها کوشش می‌کنند سهم خود را گذارند. فیروز بوبیف توپ رو نگاه می‌دارد. علی جانی عینی بسیار خوب توپ در اختیار فوتبالبازان رگر باقی ماند. حالا امکانیت نوبتی برای به حمله گذاشتن فرصتی بسیار خوب اکنون با حکم پیوندد پس به سمت فتولو با توپ امکانیت بسیار خوب گزارشی او و در این لحظه تنها ضربه کنجی به فایده دسته رگر تداز است. برای هجوم بسیار خوب و نمونوی را فوتبالبازان رگر در دقیقه 4 رقابت پیشنهادی ما و شما کردند با پاس‌های کوتاه میانه و این باعث برای شد که ما و شما یک امکانیت خوب رو برای فتولو ببینیم اما امکان ضربه زنی به هر حال با او گذاشته نشد. بار دیگر میتواند توجه کنید و این امساله که از جانب عزیز بک هایتوف صورت گرفت و بعدا فتولو از یک محافظتگر میگذارد اما در این نومه با او خلل رساندند. ارسال توپ به داخل جریمه گاه مبارزه دوام دارد و فوتبالبازان رگر در بازیافت توپ فاول هستند. پایده بازی ویران میشود. سرگئی پروخورов در این لحظه به خطا راه داد. نگفته نماند که رگر در دوره گذشته بر مقابل کلوب مرکزی ورزشی ارتش در سفر بازی خود را دایر کرد. بازی هستند در ورزشگاه مرکزی شهر حصار صورت گرفت. رگر بازی بسیار ارزنده و خوب را نشان داد مخصوصا در نیمه اول اما نتوانستند به دروازه حریف راه کشوند و در دقیقه 32 بعد از یک اشتباهی که در خط دفاع بود عزت‌الله روزیف گل را به هدف رساند و در ادامه رگر هرچند کم و بیش کوشش کرد در قسم دوم اما دیگر امکانی برابر کردن حساب به آنها پیدا نشد و همان بازی با باخت آنها جنبه شد چون رگر در بازی دوره یکم در برابر روشن ظفرآباد در همین میدان 2-2 مساوی کرده بود. حالا در حسابش تنها یک امتیاز است و اگر به جدول مسابقه هم نظر اندازیم فوتبالبازان شهری ترسونزاده در جدول همین حالا در زینه هفتم قرار دارند تنها بعد از 2 بازی که دایر کردند. روشن کلاب باشد در جریان بازی دوره یکم خود دچار باخت شد با حساب 3-1 از خطلون و همین حالا آنها در زینه آخرین جدول مسابقه جوگیر شدند. برای روشن که دوره دوم رو میبایست بر مقابل استقلال دایر کند بازی صورت نگرفت با سبب‌های برای ما شما معلوم یعنی استقلال در لیگ چمپیون‌های آسیا اشتراک دارد و روشن اکنون بعد از یک تنفس کوتاهی که بود برایش بازی دوره سوم رو در برابر رگر در سفر دایر میکند. توپ از میدان بیرون شد اوت به فایده دسته میزبان است. امامعلی احمدخان در لحظه قبلی از نزدیکی جریمه‌گاه خود توپ را دورتر کرد. کوشش فوتبالبازان رگر برای به فشار گذاشتن اینجا نتیجه نمیدهد. امامعلی احمدخان یادآور میشم که این فوتبالباز اصلا نیم محافظتگر است ولی در جریان موسم جاری با سبب‌های مشکلی معینی که در خط دفاعی رگر هست پیوسته در خط دفاعی مرکز قرار میگیرد. فتولو فایده بازی نسبت به او ویران شد در این لحظه. بله خودی فوتبالبازی دسته روشن هم اینجا اعتراف میکند که نسبت به حریف فایده بازی رو ویران کرد. رسول فیض تجربه بازی البته در خود رگر رو هم دارد از پروری
футболи шаҳри Турсунзода аст Расул, аммо таи солҳои охир дар бошгоҳи гуногуни кишвар бозӣ мекунад. ирсоли навбатии тӯб, аммо талоши футболбозони шаҳри Турсунзода инҷо натиҷа надод. Сафармат Ғаффоров начандон бозӣ боварибахш аз ҷониби дарвозабон дар ин лаҳза. дар ин лаҳза акнун каме қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар баробари Абдухалил Боронов. ва чӣ тавре мебинем қоидаи бозӣ ҳам вайрон шуд. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед ки Сергей Прохоров ба хато чӣ гуна дар ҳамон лаҳза ҳангоми мубориза бо Абдухалил Боронов роҳ медиҳад. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи меҳмон Бахтиёр Азимов ва Расул Файзов ҳоло дар назди тӯб ҳастанд. яке аз онҳо бояд ирсоли тӯбро анҷом диҳад. на инҷо пас ба капитан тӯбро дигар бора бармегардонад ба Бахтиёр Азимов. паси Бахтиёр ба ҳамдастааш Абдухалил Боронов ва инҷо ирсоли тӯб аз ҷониби Расул Файзов ноаниқ ва бенатиҷа аст. алиҷони айнӣ тӯбро нигоҳ медорад. алиҷон бисёр хуб пас ба канор, аммо инҷо имкон нест барои аз фишор раҳо ёфтан барои Фатулло. тӯб аз майдон берун шуд, аммо аут ба фоидаи дастаи Регар аст. бозиро давом додан мумкин. Фатулло, алиҷони айнӣ, на инҷо акнун нисбат ба ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. капитани дастаи Равшан Абдураҳмон Нозимов дар ҳамон лаҳза ба хато роҳ дод ҳангоми мубориза бо алиҷони айнӣ. акнун вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони Регар ва хоҳем дид ки аз ин имконияти худ онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. дар ҷараёни бозии гузашта бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш ирсолҳои бисёр хуб буд, аммо зарба ҷониби дарвозаи ҳариф аз қабати дуюм рост равон карда нашуд. Фатулло ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. на инҷо ҳоло имконият ҳаст, як зарбаи бисёр хавфнок, аммо дарвозабонӣ бо таҷриба Рустам Ризоев ин ҳолатро бартараф мекунад. фурсати бисёр хуб баъд аз вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони Регар ба вуқӯъ пайваст. ин аллакай дуюмин имконияти хуб барои онҳо дар ҷараёни бозӣ буд. қаблан як фурсат барои Фатуллоев ба вуҷуд омад ва инак бо иштироки Фатулло барои ҳамдастаҳои дигараш як имконияти дигар ба вуқӯъ пайваст ки ин маротиб зарбарост ҷониби дарвоза буд ва Рустам Ризоев чӣ тавре дидед ин ҳолатро бартараф кард. шоҳрух Сангов талош мекунад бо футболбози ҳариф ва инҷо каме қоидаи бозиро ӯ вайрон мекунад. довар зуд рафти бозиро манъ кард ва чӣ тавре маълум мешавад дар ҳамон лаҳза нисбат ба футболбози ҳариф Шодиҷон Муродов каме ҳам бошад қоидаи бозӣ аз сӯи ӯ вайрон шуд. он қадар ҷиддӣ нест, аммо довар Сайвали Турдиев ва хулосаи омад ки беҳтараш чунин қоида вайронкуниҳои кӯчакро ҳам аз мадди назар дур накунад.
айнан ҳамин гуна вазъияти стандартӣ чанд лаҳза пештар аз ин бо иштироки футболбозони равшан буд, вале онро самаранок истифода бурда натавонистанд. ҳоло хоҳем дид ки ин дафъа чӣ гуна аз он истифода мебаранд. абдураҳмон нозимов, капитани даст аст, зарбаи бисёр хуби ӯ ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. аввалин зарбаи роси футболбозони равшан дар ҷараёни бозии имрӯза аллакай дар дақиқаи 13 ба назар мерасад ва ин ҳолатро чӣ тавре дидед? Дарвозабон Сафармат Ғаффоров бартараф кард. иштибоҳи навбатии футболбозони Регар дуварчӣ ишора мекунад. бозӣ бояд давом ёбад. алиҷони айнӣ на инҷо ба тӯб расида наметавонад ӯ. фурсати навбатӣ барои футболбозони дастаи равшан тавассути канори рост инҷо ба ӯ пайваст ва Эмомалӣ Аҳмадхон ин ҳолатро бартараф кард. алиҷони айнӣ паси ӯ ба канор, имконият ҳаст. Фатулло бо тӯб, гузариши бисёр хуби ӯ, суръатафзои Фатулло, имконият ҳаст. паси ӯ ба канор ва дар ин лаҳза тӯб то ба Муҳаммад Буризод омадан намерасад. абдураҳмон нозимов, ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ба канори муқобил. ва дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед? дарвозабон Сафармат Ғаффоров ин ҳолатро зуд бартараф мекунад. ногуфта намонад ки дар ҳайати дастаи шаҳри Турсунзода як қатор футболбозони тими мунтахаби Наврасон ва ҷавонони кишвар ҷамъ омаданд ки таҷрибаи бозӣ дар қаҳрамонии Осиё ва ҳамчун чемпионати ҷаҳонро доранд. боло муборизаи бисёр хуби Муҳаммад Буризод, аммо Муҳаммад дар ин лаҳза муваффақ нашуд. сар карда аз дарвозабон Сафармат Ғаффоров ки аъзои мунтахаби Наврасони то 16 солаи кишвар буд қаблан ва ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё роҳ ёфтанд, аммо бо сабабҳои барои мо шумо маълум ҳамон сол қаҳрамонии Осиё сурат нагирифт. ӯ албатта ҳамроҳи алиҷони айнӣ дар ҳамон ҳайат буданд. ва ба ғайр аз онҳо боз Эмомалӣ Аҳмадхон, Шоҳрух Сангов футболбозоне ҳастанд ки иштирокчиёни фаъоли чемпионати Осиё дар соли 2018 байни Наврасони то 16 сола буданд ва баъдан дар соли 2019 боз дар қаҳрамонии ҷаҳон ҳам иштирок карданд. Бахтиёр Азимов, ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ ва Сафармат Ғаффоров инҷо бо боварӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. Фирӯз Бобиев ва хатои ӯ дар ин лаҳза. кӯшиши навбатии бозигарони равшан инҷо натиҷа надодад. он чӣ тавре худи шумо ҳам дидед? зарба бисёр баланд иҷро шуд аз ҷониби Абдухалил Боронов. ҳам таркиби дастаи шаҳри Турсунзода ва ҳам таркиби дастаи шаҳри Кӯлоб хело тағйир ёфт аз оне ки дар мавсими гузашта онҳо бозӣ мекарданд. аз ҷумла Регар дар лигаи якум буд, тағйироти зиёд аст ва ҳамзамон дар ҳайати дастаи равшан ки соли гузашта дар лигаи олӣ бозӣ карданду дучори мушкилиҳои зиёд шуданд, махсусан дар марҳилаи дуюм ва сеюми чемпионат ва бо душворӣ рохати худро нигоҳ доштанд. тағйиротҳои зиёд дида мешавад ҳам дар курсии сармураббигии бошгоҳ ки яке аз мураббиёни бисёр бо таҷрибаи футболи меҳан Бӯй Регамбердиев даъват шуд ва ҳамзамон бо ин дар баробари мураббии нав футболбозони дигаре ки албатта ҷалб шуданд, бештарашон таҷрибаи бозӣ дар ҳайати дастаи равшанро бар солҳои гузашта надоштанд. як ҳолати дигари ҷиддӣ ба вуқӯъ пайваст инҷо, аммо беосеб бардоштани футболбозон сипарӣ шуд. ҳоло фурсати бисёр хуб тавассути канори рост метавонад пайдо шавад. гузариши навбатии бозигарони дастаи равшан, аммо дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед? Сафармат Ғаффоров ин ҳолатро бартараф мекунад. ҳоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Расул Файзов.
Фирӯз Бобиев на дар маркази майдон унҷо акнун аз ӯ тӯбро мегиранд ва фурсати навбатӣ офсайд будааст ва рафти ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшан бо ҳамин манъ мешавад. Эмомалӣ Аҳмадхон инҷо тавассути канори чап ҳамлаи навбатии Регар оғоз шуд, аммо чӣ тавре мебинед ин ҳолатро ба осонӣ дифоъгарон бартараф мекунанд. Аз авт зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Фатҳулло ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ин садгузорие ки сурат гирифт бо қоида вайронкунӣ ҳамзамон буд албатта ва довар ки хеле наздик ҳам буд ин ҳолатро зуд ба эътибор мегирад. Таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолати ба вуқӯъ пайваста. муҳофизатгар Коуаси Инакент дар ҳамон лаҳза ба хато роҳ дод. вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки футболбозони шаҳри Турсунзода. ҳоло хоҳем дид ки аз ин имконияти худ чӣ гуна истифода мебаранд. боз ҳам Фатҳулло дар назди тӯб. чанд лаҳза пештар аз ин бисёр хуб имкониятро ба вуҷуд оварда буд Фатҳулло, аммо ҳам дастҳояшон боз самаранок истифода набурданд. Фатҳулло зарбаю ва инҷо рост ба дасти дарвозабон. аз авт тӯб нодуруст ба бозӣ дароварда шуд. ҳоло агар саҳнаи такрорӣ пешниҳод шавад хоҳем дид. боз ҳам як ҳолати дигари қоидавайронкунӣ дар маркази майдон ба назар мерасад ва ин маротиб дар баробари Диловаршоҳ Ғаниев. Диловаршоҳ ҳамлагари ҷавон аст. ӯ қаблан дар рақобати ҳайатҳои ҷавонони дастаҳои лигаи олии футболи кишвар масалан дар соли 2019 беҳтарин нишонзан шуда буд ва таи солҳои охир бевосита ба ҳамлагари асосии тими Регар ҳам табдил ёфт. ҳоло нуқтаи муайяншудаи доварро албатта ба ҳамин нуқтаи муайяншудаи довар албатта тӯбро мегузорад Фатҳулло ва боз як вазъияти маъмулии дигар бо иштироки футболбозони Регар. ирсоли навбатии тӯб мубориза инҷо сурат мегирад. дарвозабон боз ҳам ин ҳолатро бартараф карда истодааст, аммо на чандон бозӣ боварибахши Рустам Ризоев. дар ҳоле ки метавонист оромона тӯбро ба дасти худ гирад, Рустам ин корро накард. Эмомалӣ Аҳмадхон начандон партофти хуб ва инҷо касе ҳам нест то ин ки барои ба даст овардани он талош кунад. як ду ҳолати гӯем зуд аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар гузаштани тӯбро болотар дар наздикии ҷаримагоҳи Регар дидем. ҳоло футболбозони дастаи Равшан фаъол мешаванд. легионерҳо махсусан он ду нафаре ки дар канори рост ҳастанд бештар фаъол ҳастанд барои ташкил кардани ҳамлаҳо. яке Темфак Платини ва дигаре Коуаси Инасент ва пайваста маъз тавассути ҳамин канор ба ҳамла гузаштани онҳоро мебинем. бисёр хуб дар ин лаҳза ҳаракатҳои Муҳсин Абдуғаффоров буд ва баъдан ҳамдастҳояш имкон пайдо карданд ки ин ҳуҷумро давом диҳанд. Шодиҷон Муродов паси навбатии ӯ Абдухалил Боронов ва садгузории Сергей Прохоров боис бар он мешавад ки ин ҳолат бартараф шавад.
зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст акнун. ирсоли туп инҷо сурат мегирад ва ин фурсат ҳоло ба пуррагӣ бартараф нашудааст аз ҷониби бозигарони Регар ва ҳамакнун онҳо аз удаи ин кор баромаданд. Расул Файзов на ба ӯ инҷо фурсати идома додани ҳамларо Муҳаммади Буризод намегузорад. дӯстони азиз, гуфта намонад ки ҳар ду ин дастаҳо бисёр бошгоҳои қудратманд ва дорои таърихи ғанӣ ҳастанд. ҳамзамон бо ин саҳифаҳои таърихи рақобатҳои ин ду даста пур аз бозиҳои ҷолибу диданӣ аст, махсусан дар Лигаи Олӣ, инчунин дар мусобиқаи ҷом ва суперҷоми Тоҷикистон борҳо ин дастаҳо бо ҳам рӯбарӯ шуданд. махсусан дар 10 соли дуюми асри 21 рӯёрӯи ин ду дастаҳо дар он шабу рӯзе ки Равшан ду дафъа пайдар ҳам қаҳрамон шуд, яъне солҳои 2012 ва 2013 бисёр ҷолибу диданӣ сипарӣ мешуд ва таърихи бисёр ғании рақобатҳо албатта фикр дорам аз ҷониби насли нави бозигароне ки дар ҳайати ин ду тим ҷамъ оварда шудааст шояд хубам дар хотир надошта бошам. Фатҳулло бисёр хуб, аммо на чандон зарбаи мувофиқ аз ҷониби Фатҳулло ва узрам мепурсад. вале ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки акнун саҳифаҳои нав дар таърихи ин ду бошгоҳ оғоз шуда истода, хоса ҳамин мавсим ки тағйироти зиёд аст дар ҳайати дастаи Равшан ва ҳамзамон дар ҳайати Регар ҳам баъд аз он ки соли гузашта дар Лигаи якум бозӣ карданд, мо дигаргуниҳои назаррасро мебинем. баъзе ки Фатҳулло зарба зад барои мо шумо такрорам нишон доданд. Муҳсинҷон Абдуғаффоров пасиву ба канори рост. чӣ боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳоло дар яке аз лаҳзаҳои қаблӣ чунин ба назар мерасад ки як футболбози дастаи Регар каме осе бардоштааст, ба ӯ ёрии тиббӣ лозим аст ва ишора ҳам мешавад ки табибон бояд ба майдон бароянд. чӣ тавре мебинем инҷо ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад Азизбек Ҳаитов, футболбози ҷавони хатти ним муҳофиза. бои Регамбердиев барои мо давоми солҳои охир албатта бо корҳои мураббигиаш берун аз Тоҷикистон, махсусан дар Афғонистон шинос аст. ва хотиратон бошад дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё ҳам як бошгоҳи Афғонистонро роҳбарӣ карда буд. дар марҳилаи муқаддамотӣ онҳо бар муқобили дастаи ҳосилоти Фархор рӯбарӯ шуда буданд ва ҳамон бозӣ бо албатта пирӯзии футболбозони мо ҷамъбаст шуда буд. хато инҷо аз сӯи Шоҳрух Сангов ба назар мерасад. Сергей Прохоров ин ҳолатро ба танҳоӣ бартараф кард. Азизбек Ҳаитов гузариши бисёр хуби ӯ тавассути канори чап
вале инҷо чӣ тавре мебинед футболбози ҳариф аз ӯ пешвастӣ мекунад ва баъдан қоидаи бозиро Азизбек ҳам вайрон кард. муҳсин Абдуғафоров, Абдухалил Боронов, боз паси ҷавобии ӯ ба муҳсин ва инҷо Шоҳрух Сангов аввалин шуда ба тур расида ин ҳолатро бартараф кард. Ҷаъфар Исмоилов, бозигарони дигар кӯшиш доранд ки аз фишори рақиб халос шаванд, аммо барояшон ин кор муяссар намешавад. як зарба ҷониби дарвоза сурат гирифт, вале чандон хавфнок нест барои Сафармат Ғафоров ва ин ҳолат бартараф шуд. Фатулло акнун канори худро дигар кард, ба канори рост омад. албатта ӯ таҷрибаи дар ҳар ду канор бозӣ карданро дорад. боз як лаҳзаи дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. Аслан дар бозии Лигаи олии футболи кишвар ман дар гузориши қаблӣ ҳам ишора карда будам ки шумораи қоида вайронкуниҳо бениҳоят зиёд аст. ин аз камтаҷрибагии футболбозон аст, зуд тӯбро аз даст додани онҳо ва барои хаторо гӯем ислоҳ кардан ба чунин ҳолат даст задан, яъне ба қоида вайронкунӣ даст задани онҳо бармеояд. мухлисони дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода имрӯз дар варзишгоҳ албатта чандон зиёд нестанд. интизори он ҳастем ки шояд дафъои дигар вақте бозиҳои хонагии Регар мешаванд теъдоди бештари мухлисонро бубинем. ҷойгунҷоиши варзишгоҳ ҳам беш аз 15 000 ҷойи нишастро ташкил мекунад. фикр дорам ин имкон медиҳад ки теъдоди бештари мухлисони дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода албатта ба варзишгоҳ ташриф оянд ва фаъолона дастаи худро ҳаводорӣ кунанд. як гурӯҳи ками мухлисон аз шаҳри Кӯлоб ҳам барои тамошои ин бозӣ ташриф оварданд. Ҷаъфар Исмоилов кӯшиш кард ва инҷо Муҳаммад Буризод ҳам ба ӯ кӯмак мерасонад ва дар якҷоягӣ тавонистанд пеши роҳи Коуаси Инасентро бигиранд. Шоҳрух Сангов, паси ӯ ба Фатулло. ҳоло имконият ҳаст. Диловаршоҳ Ғаниев. На. чанд лаҳзае тӯбро ба ихтиёри худ гирифт, дар натиҷа ҳариф фишор оварду аз ӯ тӯбро дигар бора бозпас ситонид. ва ин лаҳза чӣ мебинед акнун бозии каме хатарнок аз сӯи футболбози дастаи Равшан ба назар мерасад. Фатулло, паси ӯ ба канори рост. Алиҷони Айнӣ аз як нафар мегузарад. довар чӣ ишора мекунад? қоидаи бозӣ вайрон наштааст, бозӣ бояд идома ёбад. Алиҷон ҳарчанд техникаи бисёр хуб дорад, метавонад дар рӯбарӯи агар 1-2-3 нафар футболбози ҳариф ҳам бошад ба осонӣ гузарад, аммо аз нигоҳи ҷисмонӣ омодагии ӯ на чандон хуб аст. ва ин чизро ҳам бисёре аз коршиносон ишора мекунанд ки бояд Алиҷони Айнӣ омодагии ҷисмонии худро беҳтар кунад барои гӯем бо ин нишондиҳандаҳои техникие ки ӯ дорад ба мақсад расидан. баъдан боз фурсатҳои беҳтар ҳам ба вуҷуд меояд. ва дар бозие ки шуруъ аз дақиқаи аввал ба майдон мебарад Алиҷони Айнӣ, чӣ тавре шумо агар аҳамият истода бошед, на чандон хуб ҳунарнамоӣ мекунад, вале вақте аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон мешавад, Алиҷон худро ба таври олӣ нишон медиҳад. хуб, лаҳзае ки Алиҷони Айнӣ мубориза бурд бо футболбози ҳариф, Бахтиёр Азимов барои мо нишон доданд. каме албатта
бархурд буд, аммо довар ин чизро кифоя надонист барои таъин кардани зарбаи ҷаримавӣ. тубробои навбатӣ аз сӯи футболбозони равшан, аммо инам амаги чанд муддати каме идома ёфт ва гузариши навбатии бозигари Регар тавассути канори чап ҳеҷ натиҷа намедиҳад. умуман иштибоҳҳо дар бозии ҳар ду даста бениҳоят зиёд аст ва лаҳзае ки тӯбро мегиранд аллакай паси дуюму сеюм дида намешавад. алиҷони айнӣ на инҷо ба ӯ муяссар нашуд ки ҳаракати худро давом диҳад. маврид ба ёдоварист ки бинандагони гиромӣ бозиҳои даври сеюм имрӯз шурӯъ шуданд. ҳоло гузариши футболбозони дастаи Регар тавассути канори чап ва бубинед то ба охир дифогари равшан ҳаракат кард ва имконият надод ба Муҳаммад Буризод. ҳамзамон дар ҳамин вақту соат бозии дигар бо иштироки дастаҳои Файзканд ва Хуҷанд ҳам ҷараён дорад ки ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барпо шуда истодааст. пагоҳ ду бозии дигар дар даври мазкур баргузор мегардад. Хатлон Эсхатаро қабул мекунад ва дастаи Равшани Зафаробод дар баробари клуби марказии варзиши Артиш рақобат хоҳад кард. ва чӣ тавре мебинед бозам як бозӣ ба таъхир меафтад. дар даври мазкур мебоист Истаравшан дар баробари Истиқлол қарор гирад ва ин бозӣ бо сабаби иштироки Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ба таъхир андохта шуд. нанамои имсолаи Истиқлол ҳам дар кӯс бо соли гузашта дар Лигаи Чемпионҳои Осиё хуб нест ва дар бозии даври сеюми худ шогирдони Виталий Левченко бозам дучори бохт шуданд. ин дафъа аз қаҳрамони феълии Лигаи Чемпионҳои Осиё Ал-Ҳилол бо ҳисоби 1-0. ирсоли тӯб сурат гирифт ва чӣ гуна имконият пайдо мешавад ва бисёр амолӣ ҳисоб кушода шуд. футболбозони Равшан тавонистанд ки ба таври бисёр олӣ аз ин фурсати худ истифода баранд ва ҳамакнун Коуаси Инасент ба задани гол муваффақ мешавад. иштибоҳ албатта дар хатти дифоъ сурат гирифт. агар ба бозии қаблии Регар ҳам таваҷҷӯҳ кунем дар баробари Равшани Зафаробод ва ҳамчунин дар даври гузашта дар баробари тими клуби марказии варзиши Артиш пас онҳо ба чунин хатоҳо роҳ дода буданд ва ин ҷо ҳам ҳамин гуна иштибоҳ ба назар мерасад. яъне давр ба давр хатоҳо ислоҳ нашуда истодаанд. Инасент табрикоти мухлисон ва ҳамдастҳояшро қабул мекунад. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед ки ибтидо чӣ гуна тӯбро қабул кард ва баъдан оромона онро ба дарвозаи Сафармат Ғаффоров ҷо кард. дарвозабон ҳам ҳангоми баромадан аз мавқеи худ хато кард. агар бовар надошта бошӣ беҳтараш аз мавқеи худ бояд берун набарои дарвозабон бошад ва чунин хато роҳ дод. Муҳаммад Буризод пас ба Сергей Прохоров. инҷо акнун Фирӯз Бобиев. футболбозони Регар тавассути канори чап бозам ба ҳуҷум мегзаранд. имконияти навбатӣ метавонад пайдо шавад. ирсоли тӯб сурат гирифт ва ин ҳолатро чӣ тавре мебинед? муҳофизатгар бо шумораи 4 Комрои Мирзохон бартараф кард.
Коброни Мирзохон таҷрибаи бисёр хуб дорад. соли гузашта дар ҳайати клуби марказии варзиши артиш бозӣ мекард. зарбаи кунҷи навбатӣ ба фоидаи дастаи Регар аст. ирсоли тӯб инҷо сурат гирифт, вале касе ба тӯб расида намедод. то ин бозӣ футболбозони Равшан танҳо як гол доштанд дар ҳисоби худ. онам масъулии Абдухалил Боронов дар бозӣ бар муқобили Хатлон бозие ки 3-1 ба фоидаи дастаи мизбон ҷанба шуд, ба ҳадаф расида буд. дар дақиқаи 77 бозӣ ва инак голи дуюми дастаро Коваси Инасент ба ҳадаф мерасонад. Шорух Сангл Диловаршо муборизаи ӯ боз ба ихтиёри футболбозони Регар баргашт. Ҷаъфар Исмоилов чунин ирсолҳои тӯб ба бе як ҳадафу мароми муайян ҳаракат кардан натиҷа намедиҳад. Азизбек Ҳаитов пас ба қафо, инҷо Фирӯз Бобиев, акнун пас ба канори чап. Ҷаъфар Исмоилов Алиҷони Айни гузариши ӯ ва инҷо чӣ тавр мебинед Абдураҳмон Нозимов ба ӯ халал мерасонад. бисёр хуб капитани дастаи Равшан ҳамин лаҳза ҳаракат кард. тӯб дар ихтиёри ҳамдастаҳои ӯ аст, вале довар маҷбур мешавад рафти бозиро манъ кунад. ҳамин лаҳзао ба Абдураҳмон Нозимов кӯмаки тиббӣ расониданд ва бори дигар метавонед бубинед паси голӣ ба номи Расул Файзов навишта мешавад. футболбозе ки ҳамон лаҳза бо як партофти худ бубинед тӯбро аз болои сари чандин дифоъгарони Регар гузаронид, баъдан камтаҷрибагии онҳо ва то ба охири мубориза бурданашон халал расонд. ҳамчунин дарвозабон ҳам гуфтем мавқеъро нодуруст интихоб кард. инҷо умуман офсайд нест ва фурсати олии худро Коваси Инасент самаранок истифода мебараду гол мезанад. Азимов ирсоли тӯбро иҷро кард. боз як фурсати дигар метавонад пайдо шавад барои дастаи Равшан. бисёрам хуб онҳо фишор меоранд. зарбаи навбатӣ ҳам бисёр хавфнок буд, аммо каме канортар аз паҳлӯи дарвозаи Сафармат Ғафоров гузашта аз майдон берун шуд. Фирӯз Бобиев пас ба марказ ва аз Азизбек Ҳаитов зуд тӯбро мегиранд футболбозони Равшан. қоидаи бозӣ вайрон наштааст. Муҳсин Абдуғафоров инҷо паси ӯ то ба ҳамдастааш рафта нарасид. Азизбек Ҳаитов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ инҷо дар канори чап касе нест. Шорух Сангл Муҳаммад Гуризод бисёрам хуб дар якдигар бозӣ кардани футболбозони Регарро мебинем. Алиҷони Айни гузариши ӯ зарбаро ҳам иҷро мекунад ва довар чӣ ишора мекунад? бозӣ бояд давом ёбад. ҳарчанд ҳоло ишораҳои худи Алиҷон аз он дарак медиҳанд ки он ҷо тӯб ба дасти футболбози дастаи Равшан расид, вале
сайбали Турлиев иҷоза дод ки бозӣ идома ёбад. инҷо акнун паси начандон мувофиқ аз ҷониби Азизбек Ҳаитов ва муҳаммад Буризод ва чӣ тавр дидед муҳаммад тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. корои зиёде дар эгар анҷом дода шуд барои ислоҳи он камбудиҳое ки қаблан боиси афтиши даста ба лигаи якум шуда буд ва натиҷаи бисёр пасте ки ин тим ба қайд мегирифт. аммо оғози мавсими навро онҳо начандон хуб сипарӣ карда истоданд. Фатулло на хато мекунад инҷо ва иштибоҳи бисёр ҷиддию дар ин лаҳза ба назар мерасад. дар баробари ин асент ба хато роҳ дод Фатулло. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. ва вақте мехост ба тӯб бирасад каме ба ҳарифам осеб расонд. дар воқеъ пояш ба албатта чӣ тавре дидем ба ҳариф каме осеби ҷиддӣ ҳам мерасонад. гӯем каме ба зарба ҳам монанд буд. осеби ҷиддӣ набардошт ин асент. ва инҷо суҳбате байни ӯ ва Фатулло ҳам ба назар мерасад. фикр дорам Фатулло узрам пурсад ба мақсад мувофиқ мешавад дар ҳамин маврид аз ҳариф, чун каме хато аз ҷониби ӯ дар воқеъ ба назар расид. танҳо 1 дақиқа вақт илова шуд ба нимаи аввали рақобат. дар ҳоле ки танҳо ҳамин лаҳзаи охир чӣ тавре мо дидем боис бар он гардид ки хело албатта вақт талаф ёбад ва боз ҳам як ҳолати дигари бархӯрди бозигарон дар майдон. инҷо ҳолати мазкур ҳам боис бар он мешавад ки дақиқаи илова шуда ба ин минвол сипарӣ гардад. ин дафъа бархӯрди Расул Файзов ва Азизбек Ҳаитов. бори дигар метавонед бубинед ин ду бархӯрди охир албатта ҳар дуашам бисёр ҷиддӣ буд ва хушбахтона футболбозони ҳар ду даста осеб набардошт. ин муҳим аст ва корти зард инҷо нишон дода мешавад ба Расул Файзов. рисоли тӯб ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф. инҷо имконият пайдо мешавад. Фирӯз Бобиев ва зарбаи задаи ӯ аммо натиҷа надод ва боз ҳам дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед қоидаи бозӣ вайрон шуда истодааст. каме бозии хатарнок аз ҷониби Сергей Прохоров дар ҳамон лаҳза ба назар расид.
1 دقیقه ایلوه شده با 3 دقیقه اکنون تبدیل یافته است. با این ترتیب صدایشته که دوور بلند میشود و اون از انجام نیمه اولی رقابت ما شما رو در جریان میگذارد. بازی ابتدا بسیار خوب و با هجوم های طرفین سپری گردید ولی در دقیقه آخر ما بیشتر قاعده ویرانکنی ها و منع شدن رفتی بازی رو دیدیم. اکنون کم تنفس است و بعدا برای تماشای قسم دوم بازی باز هم با ورزشگاه برمیگردیم.